ассалому алайкум дӯстон, шумо дар барномаи навбатии Чӣ гап дар шабакаи Knockout TV қарор доред ва мо имрӯз оиди хабарҳои охир аз ҷони MMA гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шуда лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. аллакай ҳамин ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ шаби 9 ба 10 апрел дар штати Джексонвилл турнири UFC 273 баргузор мегардад, ки дар карди асосии муҳорибаи Гилберт Бёрнс бар зидди Ҳамза Чимаев, Пётр Ян, Алҷамеи Стерлинг 2 ва Алекс Волкановский бар зидди Ҷонсон Ҷон ё ин ки зомбии корягӣ барои камарбанди вазни нимсабук муҳориба баргузор мекунанд. ҷанговари вазни ниммиёна аз ҳамсояи кишвари Қазоқистон Шавкат Раҳмонов аз машҳур ва шинохта будани Ҳамза Чимаев дар ҳайрат нест. ӯ оиди Ҳамза дар мусоҳиба чунин гуфт: агар мо дар рейтинги UFC бо ҳамдигар наздик шавем ва агар UFC байни мо муҳориба ташкил кунад, ман ба ин муҳориба дарҳол розӣ мешавам. Аммо худи ҳозир вақти номуайян аст барои даъват кардан, чунки ӯ айни ҳол муҳориба дорад ва шояд ӯ баъди ин муҳориба барои камарбанд набард кунад. худи ҳозир ин даъват нолозим аст. ҳамон вақте ки дар ҷадвал ман ба назди ӯ мавқеи асосиро ишғол кунам, мо ҷанг хоҳем кард. ӯ тамоман ба ман шавқовар нест. ҳеҷ гуна чизи муқаррариро ман дар кори ӯ намебинам. Чимаев ҷанговари хуб аст. ӯ дар октагон кори хуб иҷро мекунад. назар ба рақибони худ худашро хуб ҳис мекунад. аммо агар мо ҷанг кунем, пас он ҷо ҷанги дигар мо шуморо интизор аст, гуфт Шавкат Раҳмонов. хотиррасон мекунам ки худи имрӯз аллакай пресс-конференсияи ҷангаварони турнири UFC 273 баргузор мегардад. муҳорибаи дигари овозадори ин кард реванши Алҷо ва Пётр Ян мебошад. аллакай ҷангаварон дар маросими вазнпартоӣ қарор доранд. Пётр Ян ана ҳамин расмро гузошта оиди марҳилаи вазнпартоии худ чунин нависонд: марҳилаи вазнпартоӣ аз рӯи нақша рафта истодааст. оиди ин муҳориба чанде аз ҷангаварон пешгӯии худро доданд. аз ҷумла ҷангавари пешнеи ташкилоти UFC Майкл Биспинг оиди ин муҳориба чунин гуфт: фикр мекунам Пётр Ян ба майдон баромада Стерлингро шикаст медиҳад ва ғалабаро ба даст меорад. ман ба ин бовар дорам. эҳтимол аст ки дар аввал Алҷо муваффақ гардад, аммо баъд вақте ки Пётр Ян силсила зарбазаниро ба тарафи Алҷо оғоз мекунад, ин аллакай ба асаби Стерлинг зарари худро мерасонад. Пётр Ян беҳтарин аст. Алҷо дар ин муҳориба бояд гӯштин гирад ва Пётр Янро аз по афтонад, чунки бори якум ӯ ба зарбаҳои Пётр Ян ҷавоби муносиб дода натавониста буд. Пётр Ян ӯро ба қисмҳо ҷудо карда буд ва ин сабабгори хам задан ба пеши зонуи Пётр Ян гардида буд. худи ҳозир барои Алҷо ин муҳориба аз обу тилло дида бояд қадри баланд дошта бошад, чунки ӯ баъди ин гуна қаҳрамон гаштан ҳама дар ҳоли ӯ механдиданд ва ӯро масхара мекарданд. айни ҳол бисёре аз мухлисон ба ғалабаи Пётр Ян боварӣ доранд, гуфт Майкл Биспинг. албатта ман низ бо гуфтаҳои Майкл розиам ва ба ғалабаи Пётр Ян боварӣ дорам. ба фикри шумо дар ин муҳориба ки ғалабаро ба даст меорад? ҷавоби худро дар зери видео нависед. ҳамчунин шумо метавонед ба телеграм канали мо ворид шуда фикри шахсии худатонро нависед. шахсан худи ман дар телеграм ҳама рӯза хабарҳои навро ба шумо пешкаш карда ҳамсуҳбат мешавам. ссилкаи телеграм дар комментария закрепидшуда қарор дорад. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. бе ягон мушкилӣ баҳри пешроҳии мо лайкаша тақати занед. зангулачаро бошад барои хабардор шудан аз видеоролики навбатӣ зер кунед. то барномаи навбатии Чӣ гап, хайр.